даҳҳо сад чорвои сокинон дар дараи алмосии шаҳри ҳисор гирифтори марезии монанд ба вабои сумдардудаҳондард шуда чандин сар ҳам талаф шудааст. сокинон мегӯянд дар гузашта шоҳиди гирифтории чорвояшон ба вабои сумдардудаҳондард будаанд, аммо ҳеҷ гоҳ аз ин бемории чорвояшон талаф намешуд. дар деҳаи тутакаи ҳисор 10 сар чорвои ҷавон аз ин беморӣ талаф шуданд ки сокинон ба хотири эҳтиёт ҷасадҳоро зери хок кардаанд. مثلا با یک نمون دیگه کسل کی نمالوم چی کسل هست این تصبیح بلند میکنن دهنشون یاره میشه پوچوشون یاره میشن های خوردن اشتیو میمونن. сокинон чорвои бемори худро бо тавсияи байторҳои ноҳия табобат карданд. ҳарчанд ҷони чанд сар чорвои худро наҷот дода натавонистанд, аммо усули фармудаи байторон шумораи аслии чорво асосан говҳоро шифо бахшидааст. ҳоло бо тавсияи байторон молу чорвои сокинони деҳоти дараи алмосӣ барои муддати муайян дар хона нигаҳдорӣ мешавад. тасмими ба саҳро ва чарогоҳ набурдани чорво ба хотири ҷилавгирӣ аз густариши ин беморӣ номаълум аст. ҳай бо табобат кардан дору укол овардан духтуро омадан дидан ҳай шукр инош нақшиду ваш куштан бурдан чиқиридан галдода вай ки нашиду ба порос наистод багун дакунша. байторон мегӯянд 360 навъи вабои сумдарду даҳондарди чорво ё бо истилоҳи мардум оқсил вуҷуд дорад. дар тоҷикистон чорво бештар ба навъҳои А ва Ои вабои сумдарду даҳондард гирифтор мешудааст, аммо ба гуфтаи онҳо ин навъи беморӣ миёни чорво беталафот буд. ҳоло барои омӯзиш ва мушаххас кардани навъи ин бемории номуайяни чорво як гурӯҳи корӣ аз идораҳои масъули ташхиси вирусологӣ ва кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати тоҷикистон таъсис шудааст. мо чӣ хеле ки таҷрибаҳо нишон медиҳад аз вабои сумдару даҳондард то ҳатто аз вабои сумдари даҳондарди типи аз ҳамин хел чорво фавтиданашо мо кам дидагӣ будем. барои ҳамин қадар мо олимое даъват кардем, худи мисол мерем намояндаи кумитаи даъват кардем ки барои ҳамин типи ҳамина муайяд кардан омада мавод гирифтем аз мана деҳаи ситораи ҷамоати деҳоти навобод маводҳо гирифтем барои муайян намудани чиз ки ҳозир дар тадқиқот аст. ба гуфтаи байторҳо ҳоло ки натиҷаи ташхиси намунаҳо муайян нест, эмкунии сартосарии чорво дар ин минтақа номумкин аст. ба мушоҳидаи байторон асосан чорвои фавтида ҷавон аст ки дар гузашта аз ягон беморӣ эм нашудаанд. чорвои калонсол ки солҳои гузашта аз бемориҳои мухталиф эм шудаанд, ин касалро сабук мегузаронанд ва пас аз чанд дармонбахшӣ шифо меёбанд.